Ҳами кӯҳистон кӯҳистон айда. Сари қуш меган, э бовар кад, қайла меган, иса меган, ҳеч нафаҳмидим бовар кад. Э чӣ гапаи сари қушда? Донжуан, чӣ кардеси? Ҳеч ёхина сари қуш гуфтан, адир гуфтан, омадам ҳама ҷоро кофтум, кофтум, як бурида гӯшт ёфтум. Бо ина нуне намеём ки ҳами гӯшт қати нун бихӯрӣ. Гӯшт ёфтӣ? Охи, ҳам кофтум, кофтум, дир як касрулка қайла меган, чӣ меган, як бурида гӯштак ёфтум ина. Э гӯш ку. Нун намеём ки ҳамира бихӯрам да. Оз бе я дақа, бе я дақа, бе. Ман ҳами бо чам гуфта буд ки қатид қанон амра бигирад, натарси. Э нун дорӣ ту? Гӯш ку, биё я ҳила мекунем. Чӣ ҳила? Гӯш ку донжуан ҷон. Ира бихаб. Ина? Гӯш мара. А ина ма? Ара ку. Ба ма ба чӣ бихӯрам? Ма ба чӣ бихӯрам? Ба чой.